ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Домти Ҷей. Айни замон дар рӯ ба рӯи беморхонаи Истиқлол қарор дорем, ноҳияи Фирдавсӣ. Аз ин тараф роҳ ба сӯи сирк, дар ин ҷо Султони Кабир, Манамин беморхонаи Истиқлол ва аз ин тараф 46-ум микрорайон. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар Манамин бинои советӣ ҷойгир аст. Бисёр баъд гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем. Дар назди бино аз ин тарафаш садик аст. худи бинои истиқоматӣ аз 4 ошуна иборат мебошад ва Манамин бошад деволи мактаб. Дар назди бино ҳам садик ва ҳам мактаб аст. дӯстони азиз, хона боз тақхонаям дорад. Мебуроем ба 3 ошуна. Манамин хонаи фурӯш мебошад. дӯстони азиз, ду хонага бо масоҳати 47.5 метри квадратӣ дар 3 ошунаи бинои советӣ. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра. дар ин ҷо ҳоҷатхонаву ҳаммом ва ошхона. аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. якум ҳуҷраи истиқоматӣ меҳмонхона мебошад. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки хона қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. баъзе чизош меистад, баъзе чизоша мебаранд. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. дар ин ҷо балконам ҳаст. дар ин ҷо ошхона, хона бо барқ ва об таъмин мебошад ва тирезаҳояш панҷара кардагӣ. хона дар минтақаи хуб ҷойгир аст. ноҳияи Фирдавсӣ, рӯ ба рӯи беморхонаи Истиқлол. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. бо транспортам мушкилӣ нест. ин ҷо бошад ҳоҷатхонаву ҳаммом. нархи хона бошад 528 000 сомонӣ, 48 000 доллар. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Домти Ҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пешӣ дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. хона бо худ боз подвал ҳам дорад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.